дар ноҳияи вахш иди касбии кормандони соҳаи тандурустӣ ки ба зодрузи шайху раиси Абуалӣ ибни Сино рост меояд бо шукӯҳ таҷлил карда шуд. Роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи вахш тамоми табибони ноҳияро бо рӯзи идашон муборакбод гуфта, саҳми онҳоро дар ҳифзи солимии ҷомеа ва хизматрасонӣ баланд ба аҳолӣ муҳим арзёбӣ намуданд. тавре зикр гардид, давоми 2 даҳсола бештар соҳаи тандурустии ноҳияи вахш бо шиддат рушд карда ва дар татбиқи барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҷеъ ба самти беҳдошти аҳолӣ дар беҳтар шудани базаи моддии техникии муассисаҳои зеррабти соҳа мусоидат кард. акнун боз ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди иншооти табобатӣ ва марказҳои саломатӣ пешбинӣ шуданд. тавре зикр гардид, сол то сол зиёд гардидани музди меҳнат ва баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дар ноҳия беҳтар гардида, табибон омодаанд ки ба подоши ғамхориҳои ҳукумати мамлакат софдилона баҳри ҳимояти солимии ҷомеа хизмат намоянд. ҳамчунин дар рӯзи иди касбии табибони таҷрибадор ва мутахассисони ҷавон бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи вахш сарфароз гардонда шуданд.